бахшида ба 23-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи бахши кор бо ҷавонон варзиш ва сайёҳии шаҳри Турсунзода байни кормандони ҳифзи ҳуқуқ мусобиқаи варзишии волейбол ташкил карда шуд. дар ин мусобиқа 8 даста иштирок намуданд. мақсад аз гузарондани чунин чорабиниҳои варзишӣ ин таблиғу ташвиқи бозии варзишии волейбол, тарбияи ҳисси ватандӯстӣ, ватанпарастӣ, хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, баланд бардоштани сатҳи маънавиёт, ахлоқ, тарбияи маънавии ҷисмонии ҷавонон, муҳаббат бар ватан баҳри ҳифзи амният, таҳкими истиқлолият ва ободии ватан мебошад. як бозии волейбол дар байни мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ташкил намудем ки дар ин бозӣ ҳамаи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ иштирок доранд. мақсади ташкил кардани чунин намуд варзиш тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад. миннатдории худро ба роҳбарияти шаҳри Турсунзода ва роҳбарияти кумитаи ҷамъ варзиш ва сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон расонидан ҳастам ки бевосита моро дастгирӣ мекунанд ва мо метавонем бо дастгирии онҳо чунин намудҳои варзиширо дар маҳал ташкил намоем. дар натиҷаи мусобиқаи варзишии волейбол ҷойи аввалро дастаи мақомоти вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода, ҷойи дуюмро дастаи суд ва ҷойи сеюмро дастаи комиссарияти ҳарбӣ ишғол намуданд. аз тарафи намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон варзиш ва сайёҳии шаҳри Турсунзода ба ғолибони мусобиқа медал, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. мусобиқаи варзишӣ оид ба волейбол ки байни дастаҳои мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Турсунзода ки аз ҷониби мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти шаҳри Турсунзода ташкил карда шудааст, дар ҳайати дастаи суди шаҳри Турсунзода иштирок дорем ва барои ташкили чунин чорабинии варзишӣ ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, хусусан ба шӯъбаи кор бо ҷавонон, варзиш ва сайёҳии шаҳри мақомоти иҷроия ташаккури худро изҳор менамоем. мо кормандони суди шаҳри Турсунзода бо мақсади дастгирӣ кардани сиёсати пешгирифтаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон мунтазам бо баробари пеш бурдани фаъолияти худ дар чорабиниҳои варзишӣ низ иштирок менамоем ва минбаъд тасмим гирифтем ки дастаи волейболӣ ва футболии суди шаҳри Турсунзода дар тамоми чорабиниҳои варзишӣ ки дар ҳудуди шаҳри Турсунзода гузаронида мешавад фаъолона иштирок намуда ҷойи намоёнро ишғол намоем. бахши кор бо ҷавонон варзиш ва сайёҳии шаҳри Турсунзода нақша дорад ки чунин мусобиқаҳои варзиширо бахшида ба ҷашнҳои миллии кишвар дар дигар муассисаҳои шаҳр бештар ташкил намояд.